Ассалому алайкум дӯстон бардарон тамошобинони канали Аҳли Ютуб хуш омадем ба канали моён канали Қодиров Сайбурҳон бардарои агои фурӯшиай гусолакш бақача бениҳоят гусолаки хубай айнавор тамошо кунед айнавор наброен подписатсия аввал дараҷа подписатсия лайка бижақен то ки дига бардаро бибинанд бо хабар шаванд. Бардарое ҳастанд ки дар шаҳри ғарибай мисол кор мекунанд баъзе вақт мо намози шом да сар метем баъзе вақт абитӣ сар метем видеоро ва ё намебинанд то шумо бардаро ғарибо тоҷико инаи тоҷикистонбудагиҳо лайка назанен ва ё намебинанд ба ҳамун ҳисоб бардаро хоҳиш мекунем ки шумо аввал дараҷа бизанен лайка у бародаро да бирава сабшени ғиноҷинаки ёш дандоноша нишон метем бибинед ҷӯшидан ҳамаша мо нишон метем то ина бақачакш ай биқой буркарпат рафтагай ба фикрам биқой буркарпатай ина бақачаша десен бениҳоят биқаи хубай гоам бениҳоят гоҳи хубай бародаро ҳозир мо ира дандонша нишон метем бахтон хулосатона бирорен ки чандум гусолашай бисёрид медонен хай чандум зоиша дандонша бинед мефаҳмем биё биқа ба камера бардаро ина диимзояй диимзояй бо шумо хутон бибинем бардаро диимзояй ҳастае бо одамои профессионали ҳастае ки ай мода бо хушрӯ мефаҳма комментариёда бо фикрои хича қидаша мебурорада чорумзой панҷумзой гуфта мебурор ба ҳамун бародаро мегӯм ки ина бардаро дандонша нишон додум ҳамун бародарое ки ҳами говгиранд чорум панҷум гиранд ина бардаро хутон бибинед ҳам бародаро илтимос кардан ҳамун дандонша нишон метем ина бардаро мо ҳар як наворда нишон метем дандоноша меган дандонша намебинем панҷумзояй ки бардаро инами диюм гусолашай ҷӯшиданша нишон метем бардаро ина биқаша дидасен ҳами биқаш иншолло худо розӣ бошад ҷои отиша мегирад ҳамин бардарое ки дар россиян ғарибанд ҳамира бигиранд ҳами гово бигиранд баракаи хуб меёванд барои чӣ ки меоянд гуфти гапо биқавҷа як тайёра ёда мефурӯшанд як проблема уошам бимакон якшани ҳамаша бимакон ҳар чорша бимакон ҳамошам бимакон биқачара бине бардаро танка чакай пиша нишон метам ина бардаро ҷӯшида истаи хеле адатиша тазени осос ина бардаро гуфти дучочи дигари ҳар чорчочи 100% кор мена осон ҷӯшакая ина бардаро ҷӯшида истаи дести беҳад осон ҷӯшака мегирад ана дучочи ло бардаро ҳамеша дастгириро фаромӯш намекунем барои говҷӯшии бардар як аввал дараҷа лайка мезанем комментариҳои хуб менависем ҳам меҳнатҳои мо барои шумои бардаро ҳама ина гоҳои видеокалисагио бардаро ҳамаш барои шумое ки шумо соҳиби гоҳшед ав гоҳ савдо шид рафт гоҳи маҳалли заргар видеоша мо парсем буҷӯш буҷӯш бардар буҷӯш ҳамон ҳозир ина бардаро ина меҷӯша ку чандқа медода боша ҳами то чандқара дастош қувват мекуна бардара ку мебинем барои чӣ ки мегам ман ҳамира поли меҷӯшум метонам ҷӯшида ҳар чорша хоқ ҷӯш мекунам мега ҳозир маҳоратша мебинем ку маҳорати бардара бибинем буҷӯш буҷӯш ина бардаро оҷе гдетак нима ними ҷӯшида меҷӯша бардар теза ки ман ҳамаша меҷӯшум метонам буҷӯш ина бардаро бардар мега уҷе тамом шидистай ина чоча мулоим кард гдета шир нест ҳар чорчаша ҷӯш буҷӯш буҷӯш ҳозирашта анами қадар ҷӯшина ина бардаро дидӣ ним сатил бардар ҷӯшид қанд тавзан бениҳоят ойлик тама хезонме барои ҷӯшидагӣ ина бардаро ина ним сатил қариб ҷӯшида гдета ним сатил и чанд литр мешавад ака 4 литр мешида бардор ями 4 литр ай мегин амҷа шириш сафеди хушрӯй ина бардаро қаймоқдор мешавад чӣ меша ина сафед яъни бе исбе ина бардаро гусолакш биқача 4 литр бардар ҷӯшид
خیلی گیده این سینش هرکه با یک دیگه هم دارم یا زیرش تا برادر نرخی ما با دستافکا و با معامله و همش 12000 سوم گفتیم با ارزانش معامله میکنیم دستافکا میکنیم همون حساب همش 12000 با معامله داره دستافکاش کردی او گفتم گفتیم 10000 سوم معامله داره گفتیم 9000 سوم کردیم با 9000 بالای 9000 با دستافکاش کردیم برادر زرکاری قرقان رفت اینایش هم ان شاء الله خدا راضی باشه 12000 سوم همینا بالچ کسته تا نوارنده خدا نگهبانتون کسب کاری همتون را برای میخوام نمره تلفنی من 911 21 72 21 همیشه دستگیری فراموش نمیکنیم کدام پادپیسچی که من کامنتاری خوبم نمیشن برادر با آینده کار کنیم